салом тамошобинони гироми, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якҷоя ана ҳамин тавр гулча месозем. ва барои сохтани гулча ба мо ана ҳамин тавр матоъҳо лозим аст. ҳашто ба андозаи 7 сантимӣ ман аллакай аз ин матоъ буридам ва 6 тои дигар бо ранги кабуд бурида омода кардам. ва сохтанро сар мекунем. ду тои инро ба ҳамин шакл мебурем. ва каме месӯзонем, чунки агар ин қисмҳоро насӯзонем кушода шуданаш мумкин аст. аз ҳамин қисмҳо кушода мешавад. ба ҳамин сабаб ҳар қисмеро ки мебуред ҳатман каме бояд сӯзонем. яъне ҳамин қисмҳое ки риштаҳо баромадагӣ ҳастанд месӯзонем. матоъи кабудро дар болои сурх монда дар қисми байн медузем. ана ин ду тои охирашро бо инҳо якҷоя карда медузем. акнун ҳамаашро ҷафс мекунем. ва ҳарду тарафашро бо якдигар пайваст мекунем.
дар қисми байн ин гулчае ки бофтанашро нишон дода будам медузем. навори бофтани ин гулча дар канали ман ҳаст. метавонед аз ҳамонҷо тамошо кунед. гулчаи мо ҳамин шаклро гирифт. инро метавонед барои куртаҳои кӯдакона ё ин ки барои мӯйбандакҳои кӯдакона сохта истифода кунед. дар мӯйбандакҳо бисёр зебо меояд. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда дар амони худо бошед. хайр.